бинёни арҷманд, нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, шуморо бо муҳимтарин самтҳои фаъолияти милитсияи суғд ва ҷузъиёти ҷиноятҳои ошкор гардида шинос менамояд. Боз кадом кажрафтор ба дасти милитсия афтод? чеҳраҳои дар пайроҳаи ҷиноят пойгузошта кистанд? тавассути ин барнома манзури шумо мешавад. Сархати гузоришҳои барнома чунин аст. дар ҳолати мастӣ ошпазро латукуб карданд. куштор дар чойхона. یک سال اضافتر خط ششتیم وینا خودیم همگی 3 لیتر 3.5 لیتر وینا ادا شد. дар хуҷанд устои таъмири нақлиёт сабукрави мизоҷро тасарруф кард. дузида чикор мекардем? дузида разборка мефрохтидем. омаданд, заданд, бурданд. ҳамлаи 3 ғоратгар ба нуқтаи таъмини сӯзишворӣ. اینجا سوما گرفتم وقتی که این تیکه ثابت را به شکل میگید نزنم بیوبرین. дузди хонагардак дар шаҳри бӯстон ғофилгир шуд. Я бардоштум, он дасти ки اینجا кошелек буд, евай сумочка женский. Сколько лет ба кошелек? Грифтум, اینجا اومدم, кушодум, рехтум, ҳамаша гирифтум. пеш судшуда боз ҷиноят содир намуд. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. 3 нафар ғоратгар ки баъдан милитсия шахсияти онҳоро муайян намуд, бо истифодаи зӯроварӣ хазиначии нуқтаи фурӯши сӯзишвории газоил воқеъ дар ҷамоати деҳоти ҳайдар усмони ноҳияи бобоҷон ғафуровро латукуб намуда 1800 сомони маблағи хазинаро тасарруф карданд. ҳарчанд ҷиноят содир шуд, аммо милитсия ба ҳаракати ҷиноятӣ иттифоқи сегона нуқта гузошт. нуқтаи фурӯши сӯзишвории газоил воқеъ дар кӯчаи Фатҳулло Ахмедови ҷамоати деҳоти ҳайдар усмони ноҳияи бобоҷон ғафуров мавриди ҳамлаи ғоратгарон қарор гирифт. санаи 20 октябр тахминан соати 4:45 омаданд, заданд, бурданд. нишондод додааст хазиначии нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ Абдусамад Ҷураев. ғоратгарон ки 3 нафар буданд ба нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ворид гашта хазиначиро мавриди латукуби шадид қарор дода ошкоро пули хазина 1800 сомониро тасарруф карданд. дар дораи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи гурӯҳи сафарбаршудаи оперативӣ аз ҳисоби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо гузашти 1 ҳафта аз рӯзи ҳодиса изи ҷинояткоронро пайдо намуданд. шаҳрвандон Марупов Аҳмад Маруфович соли таваллудаш 1996, Саидов Мустақим Саидаҳмадович соли таваллудаш 1992, истиқоматкунандагони ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва Мирзоев Самандар Рамазонович соли таваллудаш 1996, сокини ҷамоати деҳоти Худоёр Раҷабови ноҳияи Восе дар ҷинояти мазкур ба ҳайси гумонбаршуда дастгир шуданд. барои чӣ маҳз нуқтаи сӯзишвориро интихоб кардед? барои чӣ дигар ҷо нарафтеду махсус ҳамонҷо рафта ҳамин корро кардед? омадем дар ними роҳ Самандар ки ҳамун заправка дидан ба мустақим бахлашка гирифту гуфт ки ман мерам мебинам, гуфт ҳамун синява гуфт бахлашка бурам бензин барои бензин пурси ку бинам кияй чияй рафт дид ки ҳеҷ тоқа баъд як зарфда чой додак шав чой хӯрду омад мустақим гуфт ки Саман омад гуфт ки худаш тоқа аст баъд ҳамин гуфт ҳамин нақшашона гуфт ки ман даровӣ мекунам то будро ман надромадаму мустақим дави даромад. ба маълумоти тафтишоти пешакӣ дастгиршудаҳо дар ҷоддаи ҷинояткорӣ навкор набуда Аҳмад Маъруфов соли ҷорӣ барои дуздӣ суд шудааст. ҳаммаслакони ӯ Мустақим ва Самандар дар Федератсияи Россия бо ҷурми роҳзанӣ ва ғоратгарӣ суд шуданд. ҳадафи ба даст овардани пули муфт ва аз ин ҳисоб машғул шуданд ба айшу ишрат ва сайругашт онҳоро ба вилояти Суғд овардааст ва гумон доштанд ки нақшаашонро амалӣ сохта амалу рафтори ғайриқонуниро идома медиҳанд. ғоратгарӣ дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории газоил қадами аввалини онҳо буд. ҳарчанд ба мақсад расиданд, аммо ҷинояти содир намуда озодию осоиштагии онҳоро барҳам зад. зарари расондашуда ба нуқтаи фурӯши сӯзишвории ҷамъияти дорои масъул маҳдуди газоил воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамоати Ҳайдар Усмон пурра барқарор карда шуд. бояд қайд намоям ки 3 нафар гумонбаршавандагон ба нуқтаи фурӯши сӯзишвории газоил ворид шуда ба хазинааш ворид шуда
посбонро зери латукуб ва шиканҷа қарор дода аз он ҷо маблағи пули 1800 сомониро тасарруф намуда ғайб заданд. гумонбаршудаҳо ҳар кадоме вазифаи худро иҷро намудааст. назоратчӣ, ҳамлагар ва ғораткунанда се вазифаест ки онҳо байни ҳам тақсим карданд. маблағи тасарруфшуда низ ҳамин гуна се тақсим шудааст. Анҷа сума гирифтам, вақте ки ин чикен сабад ира ду шакар ки назарам биобраем. Ира ду шакар чидам, гуфтам ки биобраем. нисбати иттифоқи сегона тибқи талаботи қисми 2 моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ ғоратгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. меъёри моддаи мазкур ҷазои ҳабсиро аз 5 то 10 сол пешбинӣ намудааст, яъне ҳар кадомеро ҷазои сазовор интизор аст. мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд ҷавони 19-солаеро боздошт намуд, ки баъди содир намудани ҷинояти дуздӣ аз дохили воситаи нақлиёт автомашинаро оташ мезанад. воситаи нақлиёти мусофиркаши тамғаи мерседес спринтери дар саҳни бино гузошта шуда дар бевақтии шаб ҳадафи дуздӣ қарор гирифтааст ва баъдан дар натиҷаи сӯхдор ба пуррагӣ ба коми оташ рафт. муроҷиати шаҳрванд ҳалимҷон исломов сокини 39-солаи шаҳри хуҷанд ба мақомоти милитсия дар хусуси сӯхдори воситаи нақлиёти ба ӯ тааллуқ дошта тамғаи мерседес спринтер ки дар назди бинои рақами 77 маҳаллаи 8 шаҳри хуҷанд меистод парда аз рӯи ҷинояти дуздиеро бардошт, ки гумонбаршаванда баъди тасарруфкорӣ ба оташ задани автомашина иқдом кардааст. шаҳрванд иномов Фарҳод Равшанҷонович соли таваллудаш 2001 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри хуҷандро милитсия дар ҷинояти мазкур гумонбар медонад. гумонбаршуда санаи 16 ноябр дар дили шаб тахминан соати 1:25 дақиқа бо мақсади дуздӣ вориди автомашина беназорат истода гашта баъди ҷустуҷӯ 10 сомони маблағи пулӣ ва як адад гӯшмонаки бесимро пайдо намуда тасарруф мекунад. фарзияи оперативии сӯхдори воситаи нақлиётро қасдона мегӯяд, аммо гумонбаршуда иномов нишондод медиҳад, ки аз беэҳтиётӣ ва тасодуфан асбоби дар дасташ будаи оташангезро афтонидааст, ки ба сар задани сӯхдор мусоидат кардааст. дар даста ҳамин зажигалка буд, бо он рӯшноӣ карда ҳамин дуни мошино мекофтам. ман мошино сӯи қасди даргирондани набудам. аз беэҳтиётӣ ҳамон алангачаи оташ ба ҳамон мошин расида, ҳамон мошино дар гирифт. баъди оташ гирифтани нақлиёт тахминан чанд дақиқа истоди дар ҷои ҳодиса? 2-3 дақиқа истодам, баъд дигар автомашин рафтам. баъд дигар автомашин рафта, баъд дар қафо нигоҳ мекунам, ҳамон автомашине ки якум кофта будам дар гирифтаистанд. аввал рафта ҳамон оташи баландшударо хомӯш мекард, бо курткам кашида хомӯш кардани будам, ки алангаи оташ ба курткам расид. курткамро дар ҳамон ҷо кашида партофтам. гумонбаршуда Фарҳод Иномов бори панҷум аст, ки пайроҳаи ноҳамвори зиндагӣ ҷинояткориро интихоб мекунад. қаблан 4 маротиба барои дуздӣ суд шудааст. дар ин навбат низ дуздиро ҳамчун мояи даромад истифода бурда то ба дасти милитсия афтодан аз дохили нақлиётҳои мусофиркашӣ дар саҳни биноҳо беназорат буда дар якчанд ҳолат дуздӣ содир намудааст, ки барои санҷиш ва исботи далелҳои мазкур гурӯҳи фаври тафтишотии шӯъбаи вазораткорҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд чорабинои оперативии тафтишотиро ба роҳ мондааст. охирин кирдори ӯро, ки ба сӯхдори воситаи нақлиёт анҷомид, милитсияи шаҳри хуҷанд бо изи гарм ошкор намуд. 120 000 сомони хисороти моддиест, ки аз кажрафтории гумонбаршуда Фарҳод Иномов ба соҳиби воситаи нақлиёт расонида шудааст. зеро нақлиёти мазкур ба пуррагӣ ба коми оташ рафта бебарқарорӣ корношоям гардид. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, эҳтимол аст дар рафти бандубасти парвандаи ҷиноятӣ моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ қасдан несту нобуд кардани амвол низ зам шавад. дар дораи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазораткорҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон силсила дуздиҳо аз манзили иstiqоматиро ошкор намуданд. аз гумонбаршуда Азимов Нозим Юсуф Уғлӣ ном мебаранд, ки 28 сол дошта дар содир намудани дуздиҳои бисёр лаҳзаина дар ҳудуди шаҳри Бӯстон даст дорад. молу ашё, маблағи пулӣ ва тилловорӣ предмети асосии дуздиҳост. ахиран ба мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон муяссар гардид, ки пеши роҳи дузди корозмудаеро бигирад, ки аз чапдастиҳои ӯ соҳиби 24 манзили иstiqоматӣ зарар дидааст. шаҳрванд Азимов Назим Юсуф Уғлӣ соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон
танҳо дар ду ҳолат баъди ғайриқонунӣ ворид шудан ба манзилҳои иstiqomatӣ аз он ҷо дасти холӣ баромадааст. Дар боқимонда 22 ҳолати ҷиноятӣ дар баробари пули нахту тилловорӣ, ашё ва таҷҳизотҳои маишии техникиро тасарруф кардааст ки зарари ба шаҳрвандон расонида шуда дар умум аз 150 000 сомонӣ зиёд аст. Я бардоштум, даст кемҷа кишлок буд, евай сумочка женский. Сколько лет ба кишлока? Грифтум, инҷа омадум, кушодум, рехтум, ҳамаша гирифтум, рафтум. дуздиҳо аз моҳи ноябри соли 2019 инҷониб то лаҳзаи боздошт гардидани гумонбаршуда моҳи октябри соли 2020 асосан шабона содир шуданд. Сокинони маҳаллаҳои Ғалаба, Носири Хисрав, Мирсаид Миршакар, Раҷаб Қурбонов ва аз ҳама бештар маҳаллаи нави шаҳри Бӯстон аз чапдастиҳои Назим Юсуф Уғлӣ зарар диданд. пеш аз ворид шудан ба манзилҳои иstiqomatӣ гумонбаршуда дар дами дарвоза соҳибони хонаро овоз дода даъват мекард. Агар касе даъватро шунида наздаш меомад, бо ҳар баҳона дур мешуд. дар акси ҳол, яъне агар соҳибхона ҷавоб намедод, маънои онро дошт ки дар хона касе нест. роҳи воридшавиро пайдо намуда ба мақсад мерасид. Кушодум, як қитича биромада, тилломонам рехтум ки якта тилло буд, трос. Ба нақра буд, нақраро гирифтум, ҳамаша и хона рафтум. И хонаро даромадам ки ҳеҷ набуд. гумонбаршуда Назим Юсуф Уғлӣ бе тайёрии пешакӣ бо услуби интихоби тахминӣ манзилҳои иstiqomatиро ҳадаф қарор додааст. ҷабрдидаҳои пулу молашон тасарруф шуда, ҳавлишинҳо ва ҳам сокинони баландошона мебошанд. милитсияи шаҳри Бӯстон дербоз барои пайдо намудани яғмогар корбарӣ менамуд ки дар натиҷа ӯро дастгир ва назди қонун сархам намуд. ба даст афтодани гумонбаршуда гавоҳи он аст ки ҷинояткор беҷазо намемонад. дар ҳолати мастӣ содир намудани ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ ҳолати ҷиноятиест ки дар дохили чойхонаи Сомғор воқеъ дар ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта шуд. дар ҷинояти мазкур сокини маҳаллӣ Шайдулло Шайдуллоев гумонбар дониста мешавад ки ошпази чойхонаро то дами марг латукуб кардааст. боз як ҷинояти махсусан вазнинро мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳия ба қайд гирифт ки дар ҳолати мастӣ содир шудааст. санаи 17 октябр дар дохили чойхонаи Сомғор Шаҳрванд Шайдуллоев Шайдулло Ҳайдарович соли таваллудаш 1975 иstiqomaткунандаи ҷамоати Исмоили ноҳия бо ошпази ҳамин чойхона Шаҳрванд Идрисов Нуруддин Ахмедович соли таваллудаш 1960 иstiqomaткунандаи шаҳри Хуҷанд якҷо майнӯшӣ карда дар натиҷаи муноқишаи ба миёномада охиронро то дами марг латукуб кардааст. як сол изофатар хати шиштим вино ходим, ҳамаги 3 литр 3,5 литр вино адо шуд. Тагашона ҳам зарфи 5 литрана 2 литр монда буд тақрибан. ба хона рафтан будам, ҳақорат кардам ки то лаҳзаи рух додани ҷиноят гумонбаршуда Шайдуллоев бо ҷабрида дар ҳудуди чойхона вохӯрда, азбаски муносибати дӯстона доштанд, маслиҳати майнӯшӣ мекунанд. аз истеъмоли шароби дастӣ тайёр шуда ҳамқадаҳон ба зудӣ маст мешаванд ва байнашон дар аввал мунозираи лафзӣ сар задааст. Шайдуллоев ба тафтишот нишондод додааст ки даштноме аз ҷониби Идрисов садододаро таҳаммул карда натавониста, бо дасту пой ва бо истифода аз мизу предметҳои дар ҷои ҳодиса буда ба сарурӯи охирон зада ӯро аз пой меафтонад ки дар идома аз ҳаёт маҳрум мешавад. барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ мақомоти прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати Шайдулло Шайдуллоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз намудааст ва гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. идомаи барнома ду нафар сокини шаҳри Хуҷанд Абдуғаффор Баротов ва Аъзам Шариповро мақомоти милитсия дар дуздии воситаи нақлиёт муттаҳам медонад. гумонбаршудаҳо ки касбашон устои нақлиёт аст, ҳангоми таъмири сабукрави мизоҷ бо маслиҳати пешакӣ калиди онро сохтакорӣ карда минбаъд тасарруф карданд ва мақсад доштанд сабукравро ба қисмот ҷудо карда фурӯшанд, аммо милитсия аз онҳо пеш гузашт. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди 4 рӯзи дуздида шудани сабукрави тамғаи Мерседес Бенси ба шаҳрванд Саид Баҳоваддин Исоматдинов тааллуқ дошта шахсияти гумонбарони ҷиноятро муайян ва нақлиётро ба соҳибаш баргардонид. нақлиёти мазкур 72 000 сомонӣ арзиш дошта шоми 3 ба 4 ноябр дар ҳудуди маҳаллаи 19 шаҳри Хуҷанд тасарруф карда шуд. ҳарчанд бовар накарданист, аммо ҳақиқати ҳол он аст ки дар дуздии ин автомашина
ду устои нақлиёт шаҳрвандон Баротов Абдуғафур Аминович соли таваллудаш 1984 ва Шарипов Аъзам Рустамович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд даст доранд, ки соҳиби нақлиёт мизоҷи доимии онҳост. Дузида чикор мекардی؟ دزده رازگار که میفروختی بودم قیمه کده ماشینای همشه میفروختی بودم لاش зимни аз ҷониби соҳибмулк пешниҳод кардани автомошина барои таъмир гумонбаршудаҳо Баротов ва Шарипов бо маслиҳати пешакӣ қисми эҳтиётӣ ба ҳаракат дарорандаи сабукрав, ки маъмулан онро зажиганӣ мегӯянд, канда калидро нусхабардорӣ мекунанд. боз ҳолати аввалашро барқарор карда баъди таъмир ба дасти соҳибаш супорида дар пай тасарруфи нақлиёт мешаванд ва ба мақсад ҳам мерасанд. яъне суруғаи мизоҷро пайдо намуда аз саҳни манзили истиқоматиаш баландошонаи рақами 39 маҳаллаи 19 шаҳри Хуҷанд барои дар оянда ба қисмот ҷудо карда фурӯхтан сабукравро тасарруф карданд. гумонбаршудагон бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади оне ки ба дасти милитсия нарафтанд ба воситаи нақлиёт тасарруф намудаашон рақамҳои транзитӣ насб намуда аз минтақаи ҷойгиршави воситаи нақлиёт яъне маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиётро интиқол дода мехостанд аз фурӯши он маблағи пулӣ ба даст оранд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ронандаи сабукрави Мерседес Бенз ба симчӯби канори роҳ бархӯрда ба чуқурии 700 метра чапа шуд, ки дар натиҷа худи ронанда ва 2 нафар мусофир ба ҳалокат мерасад. дар роҳи нақлиётгарди шаҳри Панҷакент бархӯрди 2 сабукрав ба марги ронанда анҷомид. дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов бошад сабукрави тамғаи Opel Zafira пиёдагардро пахш кардааст. оиди вазъи садаманокӣ дар гузориши навбатӣ маълумот гиред. воситаи нақлиёт ҳарчанд барои беҳдошти зиндагии инсонҳо пешбинӣ шудааст, дар сурати истифодабарии нодуруст ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ манбаи хатар шуда метавонад. طبق تحلیل بازرسی دولتی اتومبیلی بیشتری صدمه‌های راه نقلیاتی در نتیجه سرعت افزایی، سبقت نادرست و ویران کردن قاعده جایگزینی به قید گرفته می‌شوند. چنانچه سنه 31 اکتبر راننده اتومبیل طبقه مرسدس بنز ظهیروف ایدیبک سعیدویچ سال تولدش 1967 استقامت کننده ناحیه سینای شهر دوشنبه هنگام حرکت در کیلومتر 154 شهرهای دوشنبه خوجند چنوق موضع تگاب ناحیه عینی از سبب بلند نمودن سرعت حرکت از معیاری معین کرده شده به خطری حرکت در راه را تامین کرده نتوانسته به سیمچوب برخورده از راه برآمده به چقوری 700 متر چپه شده است. در نتیجه خودی راننده و 2 نفر مسافر نقلیات مذکور زن 31 ساله و جوان 23 ساله در جای حادثه به هلاکت میرسند. عاقبت سرعت افزایی سنه 8 نوامبر راننده دوچرخه اسکوتر тамғаи Дайлим Хайбаров Сайҷон Икромович соли таваллудаш 1964 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба садама дучор кард. Скутеррон ҳангоми ҳаракат дар километри 289 шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди деҳаи деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили роҳ баромада ба микроавтобуси тамғаи Мерседес Спринтер бармехӯрад. бардошти ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ ба марги скутеррон дар ҷои ҳодиса анҷомид. ёин ки санаи 13 ноябр тахминан соати 10:15 ронандаи автомошини тамғаи ВАЗ 21099 Нусратуллои Фарҳод Тайлонович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Шинги шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 7 роҳи мошингарди Суфиён Шинг бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракат баромада рӯбарӯ ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи сабукрави ВАЗ бо бардошти ҷароҳатҳои ҷисмонӣ барои ҳаёту саломатӣ хатарнок дар беморхона ба ҳалокат расид. дар ҳолати мазкур низ омили ба садама мусоидаткунанда бо суръати баланд идора шудани нақлиёт гуфта мешавад. садамаи дигар ин пахши пиёдагард аст ки он низ ба шитобкорӣ ва суръатафзоии ронанда алоқаманд аст. санаи 14 ноябр ронандаи автомошини тамғаи Opel Zafira Зоҳидов Ҷурабек Саминович соли таваллудаш 1983 сокини ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми ҳаракат дар километри 1 роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Ҷаббор Расулов автомошинаро бо суръати баланд идора намуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобил баромада пиёдагард марди 50 соларо ки дар канори чапи роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст.
дар натиҷаи ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан пиёдагар дар беморхона ба ҳалокат мерасад. من از کجا قندوسی بودم این طرف این آدم این طرف برآمد یانم داد آینه به زد آینه کور شد هیچ چیز چشمم و شیشه مایده در آمد هیچ ندیدم فرومدم این آدم غلطیدگی ташхиси автотехникӣ сабаби садамаҳои ҳалокатоварро баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайяншуда хулоса додааст, яъне ронандаҳо имкон доштанд дар сурати риоя кардани қоидаи ҳаракати роҳ ба садама дучор нашаванд. ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ аксаран ронандагон дар ҳолати шитобзадагӣ ба қоида вайронкунӣ роҳ медиҳанд. дар давраи сипаригаштаи соли ҷорӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 209 адад ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 112 нафар ҳалок гардида 218 тани дигар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. ба хотири гиромидошти барқарорсозандаи сохти конститутсионӣ собиқ корманди милитсия Маҳмад Амон Амонов лавҳаи ёдгориаш дар саҳни мактабе ки таҳсил кардааст воқеъ дар деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷабор Расулов гузошта шуд. Иқдоми мазкур дар доираи ҷашни рӯзи милитсия ташкил ва ба ин муносибат чорабинии тантанавӣ доир гардид. бахшида ба рӯзи кормандони милитсия бо мақсади гиромидошти хотираи неки собиқ корманди мақомоти корҳои дохилӣ сержанти калони милитсия Амонов Маҳмад Амон Комилович дар назди муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 10 ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов ки ном бурда таҳсилдидаи ҳамин дабистон аст, лавҳаи хотиравӣ гузошта шуд. дар чорабинӣ ки баҳри арҷгузорӣ ба хизматҳои Маҳмад Амон Амонов доир гардид, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, омӯзгорону хонандагон ва аҳли пайвандони марҳум ширкат варзиданд. гузоштани лавҳаи ёдгорӣ бо ташаббуси созмони ҷамъиятии сипарони ваҳдат анҷом дода шуд. созмони ҷамъиятии мазкур дар сафи худ иштирокчиён ва барқарорсозандагони сохти конститутсиониро ҷамъ намуда аз рӯи принсипҳои ватандӯстию инсондӯстӣ фаъолияташ ба роҳ монда шудааст. дар рафти чорабинӣ таъкид карда шуд ки Маҳмад Амон Амонов 7 октябри соли 1966 дар деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷабор Расулов дар оилаи деҳқон таваллуд шудааст. баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил ва хизмати ҳарбиро сар баландона адо намудааст. фаъолияти кории худро аз соли 1984 дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ оғоз ва дар самтҳои гуногуни ин мақомот то соли 1998 яъне то дами марг кор кардааст. номбурда соли 1998 зимни иҷрои вазифаи хизматӣ дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷасора нишон дода ба муқобили гурӯҳи мусаллаҳонаи Маҳмуд Худойбердиев мубориза мебарад ва дар ин набард қаҳрамонона ҳалок мегардад. хизматҳои ӯ бо медалу ифтихорномаҳои зиёд қадрдонӣ карда шуданд. ҳамхизмати ман амонҷо буданд ки дар мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд кор мекарданд. мо ин ҷавонмард кати чандин маротиба дар сафарҳои хизматӣ иштирок кардем. мана ҳозир чӣ хел ки ҳамин фарзандои ҳамин бузург дар мақомоти корҳои дохилӣ хизмат каросанд. айни замон писари Маҳмад Амон Амонов дар пайравӣ ба касби падар дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ кору фаъолият дорад. мафсуф соли 2014 бо дастгирии роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ ба факултети рақами 4 академияи вазорати корҳои дохилӣ дохил шуда, соли 2019 муассисаи олии таълимиро хатм, идомадиҳандаи касби падар будан барои ӯ мояи ифтихор аст. имрӯз лавҳаи падари бузургвори маро дар назди мактабамон деҳаи Тоҷикобод гузоштаанд, миннатдории худро мерасонам. ман айни ҳол аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Зафаробод кору фаъолият намуда истодам. тӯли 1 сол 3 моҳ мешавад ки дар онҷо тӯли кору фаъолият намуда истодам. ман соли 2014 ба академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дохил шуда, соли 2019 онро хатм намудам. ман кӯшиш мекунам ки он корҳое ки падари бузургворам ба анҷом нарасиданд, ман онро ба анҷом расонам ва барои ватани азизи хеш ҳамеша хизмат намоям. ҷонисории Маҳмад Амон Амонов ба нафи ватан қадршиносӣ шуда барои зиндаву ҷовид мондани номи ин абармард дар деҳаи Тоҷикоботи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов кӯчае ба номи ӯ гузошта шудааст. ҳамчунин дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳия ҷиҳати тарбияи ватандӯстии хонандагон гӯшаи ахтарон ба номи Маҳмад Амон Амонов фаъолият мебарад. ҳама ин қадршиносиҳо нишонаи эҳтироми мардум ба фарзанди диловари ватан аст.
бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҷавонон ба варзиш роҳбарияти шӯъбаи яки вазораткорҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара байни дӯстдорони бозии футбол мусобиқаи варзишӣ ташкил намуд. дар мусобиқаи мазкур 12 даста ширкат варзида 3 дастаи ғолиб бо ҷом ва мукофотҳои моливу пулӣ қадршиносӣ шуданд. милитсияи шаҳри Исфара бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ки метавонад дар пешгирии ҷинояткорӣ мусоидат намояд байни дӯстдорони бозии футбол мусобиқаи варзишӣ ташкил намуд. мусобиқаи мазкур бахшида ба рӯзи милитсия давоми як ҳафта ҷараён гирифта 12 даста аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаҳои маркази шаҳр барои ба даст овардани ҷоми вазири корҳои дохилӣ байни ҳам сабқат намуданд. дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён ва сардори шӯъбаи яки вазораткорҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара генерал-майёри милитсия Нурулло Орифзода иштирок намуда варзишро тарғибгари дӯстӣ ва омили нигоҳдорӣ ва барқарорсозандаи саломатӣ унвон карданд. ҳайати дастаҳо ҷавонони варзишдӯст барои нишон додани маҳорати футболбозӣ вориди майдон шуданд. ташкилкунандагон ҷиҳати ҳавасмандии ғолибон ва иштирокчиёни мусобиқа дар баробари ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ барои ишғоли 3 зинаи ифтихорӣ мукофоти пулӣ гузоштанд. ҷои якум 3000 сомонӣ, ҷои дуюм 2000 сомонӣ ва мақоми сеюм 1000 сомонӣ. тавре дар рафти мусобиқа аён гашт сокинони гуногунсини шаҳри Исфара ба бозии футбол рағбати зиёд дошта ташкили мусобиқаро хуш қабул карданд. ҳамин тавр дастаи футболбозони 1988 аз маркази шаҳри Исфара нисбати дигар дастаҳо бартария нишон дода ҷои аввалро соҳибӣ кард. дастаи ҷавонони футболбози ҷамоати деҳоти Кулкан зинаи дуюм ва дастаи Чилгазӣ мақоми сеюми мусобиқаро ба номи худ сабт карданд. маросими ҷоизаспорӣ бо иштироки раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода баргузор гашт ва дастаҳои ғолиб бо тӯҳфа ва мукофоти пулӣ қадршиносӣ шуданд. ҳамзамон ба маҳорати инфиродии варзишгарон дар алоҳидагӣ баҳо доданд. дарвозабон, ҳимоятгар, ҳамлагар ва бозингари беҳтарини мусобиқа низ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳайати ҳакамон дастаи футболи дӯстиро ки аз ҳисоби ҷавонони маркази шаҳр созмон ёфта буд, дастаи боинтизоми мусобиқа эътироф карданд. қобили қайд аст ки баргузор намудани чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама имконият медиҳад таваҷҷӯҳи сокинон ба тарзи ҳаёти солим ва обутоби ҷисмонӣ бештар шавад. дар бахши навбатӣ барнома акси он нафаронеро ҷой медиҳем ки бо сабабҳои номаълум бедарак шуданд ва дар баробари пайвандон милитсия онҳоро ҷустуҷӯ дорад. шаҳрванд Авазова Дилфуза Расуловна соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон санаи 8 октябр аз хона баромада ба самти номаълум рафта то ҳанӯз бедарак аст. агар оидаи мақоми будбоши бедарак шуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳалли истиқомат хабар диҳед. инҷо расидем ба интиҳои барнома. таҷрибаи ҳаётӣ нишон додааст ки кирдори ҷиноятӣ ояндаи сабзро мешиканад. милитсия ба шумо тавсия медиҳад ки аз содир кардани амалу рафтори ғайриқонунӣ худдорӣ намоед. вақте дар зиндагӣ меъёри қонун риоя мешавад, шахс обрӯ ва эҳтиромашро дар ҳама гуна ҳолат ҳифз карда метавонад. то дидори навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.